салому дуруди моро бипазиред бинандагони ҳамешагии барномаҳои дидани Коментшо. Бо ҷолибтарин хабару гузоришҳо ман Неъмат Салимзода тӯли ин чанд дақиқа бо шумо ҳастам. Мисли дигар барномаҳои гузаштаамон мо дар ин нашри 25-уми барномаамон низ мавзӯъҳои рӯзмарра ва ҷолибу диданиро омода кардаем. Барои ҳамин хуб мешуд ки моро то охир тамошо намоед. Тамошобинони азиз, барномаҳои ҷолиби мо ҳамчунин дар Instagram, Facebook ва YouTube боз нашр мешаванд. Барои ҳамин аз шумо хоҳиш менамоем то моро дар ин шабакаҳо ва дар ин саҳифаҳо пайгирӣ намоед ва албатта ба гуфти дигар блогерон лайку комментро фаромӯш накунед. рости ман аз барвақт боз дар фикри он будам ки барои тамошобинони худ як барномаи махсусе омода намоям оид ба гирифтани нишонаи кабуд дар шабакаҳои иҷтимоӣ назири Instagram. Аммо ҳоло аз ин қавли худ гаштам, зеро дигар ин аломат ки галочка мегӯем барои на танҳо ман, балки аксар корбарон бемаънӣ шудааст. Медонед барои чӣ? Чунки Instagram иҷозат дод ки ҳар кас ҳам метавонад бо пардохти то $15 дар як моҳ соҳиби ин галочка гардад. Дигар баъзе корбаронро мисли худо дод. ҳоло ба Instagram медароиву мебинӣ ки санг ҳам галочка дораду чӯбу дарахту обу лой ва ҳар мавҷуди дигар. Аслан ин аломат барои чеҳраҳои шинохта ба хотири устувор кардани профилашон ва фарқ карданашон аз дигар саҳифаҳои фейкӣ буд. ҳоло бошад нафароне ки ҳатто 10-15 обуначӣ доранд соҳиби галочка гаштанд. Instagram галочка додасте дарахт биям, чеб биям, одам биям, ҳайвон биям. Bazı bir şey güçlü gibi. İnveganda kıyıhay cemaat tarafta kağız. Ve o sonu prosto fahmiden derdi. Bu bazı gazdan kuşaştım bu. Nevisi ozi poçkan ben dastmışım, peşonim xordos. Instagram on dastışım hove. Mo bir galçko braftim bu. Однокласснику, мене агенту, имою. воқеан ҳам ба баъзе гуфтаҳои ин нафар розӣ ҳастам, зеро як дӯстам ки мехост ин аломатро бигирад бо яке аз ин гуна миёнравҳо суҳбат карда буд. ӯ гирифтани ин галочкаро чунон мушкил нишон дода буд ки гӯё аз мурғ шир мегирифта бошад ва пули калон ҳам талаб карда буд. акнун чӣ? корашон мурду тирашон хок хӯрд. шояд ҳоло боз худашонро сафед кунанд ки мо ба шумо аломати воқеиро медиҳем, лекин дигар чӣ миёни нақши девору миёни одамият. корбарон дигар ҳама намуди галочкаҳоро харида шуда баҳо медиҳанд. акнун як савол ба он нафароне ки ин аломат ё галочкаро бо арзиши ҳар моҳа $15 хариданд. дӯстон, шумо харидед? баъд чӣ? бо доштани ин аломат ва 1000 обуначӣ чӣ коре ҳам карда метавонед? охир беҳтар набуд ки ин маблағро дар як роҳи самаранок сарф намоед? дар Instagram навореро дидам ки як нафар аз корбарон пурсидааст ки оё гирифтани ин аломатро зарур медонанд ва мо дидем ки аллакай барои корбарон ин аломат чандон чизи диққатовар нест. барои ҳамин агар касе онро бо мақсади машҳур шудан мехарад, бояд бидонад ки корро шамшер мекунад, на ғилоф. дар ин бора низ шоир мегӯяд: девонаву дилбастаи иқболи худат бош, саргарми худат, ошиқи аҳволи худат бош, ҳаргиз махӯр ҳасрати онро ки надорӣ, шокир ба ҳамин чанд қалам моли худат бош. дар охир ба маълумоти афроде ки ин аломатро харидаанд мерасонем ки Instagram дар як рӯз 40 миллион аломати кабуд ё ана ҳамон галочкаро бо арзиши $15 мефурӯшад. пас аз ин ҳисоб $660 миллион дар як рӯз даромад ба даст меорад. яъне ин $660 миллион фоидаи Instagram танҳо аз ҳисоби афродест ки мехоҳанд нафаре бошанд ки воқеан ҳамон нафар нестанд. барои ҳамин беҳтараш он аст ки шумо худатон бошед. дӯстони азиз, бо ҳамин мо барномаи навбатии худро низ ба анҷом расонидем ва бовар дорем ки ба шумо чизе дода тавонистем. барномаҳои мо пайваста дар YouTube, Instagram ва Facebook боз нашр мешаванд. барои ҳамин моро дар ин саҳифаҳо низ пайгирӣ намоед. мо дар барномаҳои баъдӣ низ хабарҳои дигари шоу-бизнесро гирдоварӣ намудаем. пас то барномаҳои баъдӣ хайр.